омадомади моҳи шарифи рамазона ба кулли мусалмонони рӯи дунё табрик мегӯм. Айни ҳол шумо қарор доред дар авиакасаи Ройгон Авиа. Дар рӯзи Иди Модарон авиакасаи Ройгон Авиа бетараф наистод ва мо ҳам хостем ки каме ҳам боша шод бигардонем модарои азиза ва аксия барои модаро дар рӯзи 8 март. фаромӯш накунед дастгирия ва табрикҳо дар комментария навистан модарои азиза. ба хотири модароҳай рӯзи 8 марта ба кулли модарон табрик мегӯм, ба кулли апао хоҳарое ки хо дар муҳоҷират қарор доранд, хо дар Тоҷикистон, нафарое ки моро ай Тоҷикистон тамошо мекунед, ай Ӯзбекистон, ай дигар давлатҳо, хо дар Федератсияи Россия қарор доред, ҳамаи шуморо ба рӯзи 8 март табрик мегӯм ва аз тарафи авиакасаи Ройгон Авиа аксия дар рӯзи 8 март метонед рақамҳои болои экранда занг занем, муроҷиат кунед, иншоаллоҳи ба нархи дастрас дар рӯзи итон шумо билети самолёт дастрас мекунед аз канали Ройгон Авиа. Видеоро поделиться кунед то дигарҳо хабардор бошанд. Инчунин модаро, апао, хоҳаро то ки хабардор бошанд ки рӯзи 8 март дар авиакасаи Ройгон Авиа ба хотири модаро аксия эълон карда шудагист. Маъруфзода Аминҷон, чӣ хеле ки шумо мебинед дар рӯи экран, харидорӣ карда сайтҳои интернетӣ билет бале дар инҷа нишон додагист ба нархи дастрас. Но бародари азиз занг заданд ки возврат кардан дар кораи билета наметавонам рафта ва дар инҷа ба маблағи 5300 рубл, яъне ин бародари мо зарар диданд. ҳамун сайти интернете ки харидорӣ карди додари азиз ҷавоб намета, рақамҳои телефон надора ва намедонист ки ба кӣ муроҷиат кунад. Ба рақамҳои мо муроҷиат карданд ва мо кӯшиш кардем ки дастгирӣ кунем, но вақте ки билети ин бародара мо тафтиш кардем ва занг задем ба аэропорт авиакомпания, бевозврат, яъне билет бевозврат гирифтагӣ аст. Аз киссаи ин бародари мо 5000 яъне дар воздух рафт. эҳтиёт бошед, фирефтаи сайтҳои интернетӣ нашавед, сайтҳои официални агар битонед харидорӣ кунед ва вақте ки харидорӣ мекунед ҳамавақт шумо бояд тайёр бошед ки шумо сафар мекунед, ба хотире ки бисёри сайтҳои интернетӣ рақами телефон надоранд ва шумо намедонед ки ба кӣ муроҷиат кунед. бениҳоят бародарои зиёде ҳастанд ки менависанд дар WhatsApp ва занг мезананд ва бисёриҳо савол ки автобус харидорӣ кунем, кор карда метавонем ба хатсайри Россия Тоҷикистон, Тоҷикистон Россия. ва дар инҷа чӣ гуфтанем бародарои азиз, шумо метавонед харидорӣ кунед автобус агар маблағ дошта бошед ва партнёр шавед хати ягон нафари дигар, дар ҳолати хуб қарор дошта боша автобус ва литсензияе ки ман мемонам айни ҳол шумо мебинед, ҳатман шумо қонунӣ бояд бигардонед автобусотона. Ногуфта намонад ки нафарое ки шаҳрвандии Россияро дорен бениҳоят строги мешава барои хизмати ҳарбӣ даъват кардан. эҳтиёт бошед. Нафарое ки хизмат карданӣ нестен дар Федератсияи Россия шуморо метавонанд то 100 000 штраф кунанд ва дар ки ҷое ки шумо қарор надоред шуморо вақте ки проверка документ мекунанд метавонанд ки шуморо даъват кунанд ба вайкомат. Аэропорти Жуковский чӣ хеле ки шумода маълумай ва кадомое ки намедонед ва шумо мерасонам ки рейсҳои хуҷанд вақте ки рӯзона харидорӣ мекунед зиёдтар Жуковский аэропорт яъне Уралский авиалини отменит мекунад рейсҳоро. нафарое ки хуҷанд харидорӣ карда буданд 7 мартда вақти обед буд парвоз, отменит шидагиа рейсҳо имрӯз соати 11 шаб парвоз мекунанд. ба ҳамин хотир авиакасода муроҷиат кунед, кадомое ки харидорӣ кардагиен рейсотон рӯзи 7 рӯзона отменит шидагиа ё ин ки ба дигарҳо бирасонем ки то ки вақте ки харидорӣ мекунанд хуҷанд рӯзона ҳатман пеш ай оне ки шумо сафар мекунед ба аэропорт занг занед авиакасоҳо хабардор бошед ки оё тағйир ёфт рейс ё ки не. нафарое ки рӯзи 12 март харидорӣ кардагиен билети самолёт аз Жуковский ба Кулоб соати 11 шаб парвоз, рейсҳо отменит шидагиа. ба авиакасоҳое ки харидорӣ кардагиен муроҷиат кунед, рейсҳои шуморо рӯзи 13 соати 1 шаб мондагиан аз аэропорти Домодедово ба хатсайри Кулоб. ҳамавақт вақте ки харидорӣ билети самолёт мекунед номерои авиакасаро гирен то ки як рӯз монданда пешакӣ занг занед хабардор бошед ки оё рейси шумо тағйир ёфт ё ки не.
раҳи дароз наравен, хутона саргардон накунен. Шояд задишка шида бошад, шояд ягон изменени шида бошад, шояд ай Жуковский дар Домодедово монда бошанд, шояд ай Домодедово дар Жуковский монда бошанд. Рейси шумора аз ҳамо авиакасое ки харидорӣ мекунен ҳама вақт номерошона гирен, то ки дар хати алоқа бошен қатишон. Рейсҳои автобус ҳар ҳафта рӯзои душанбе, панҷшанбе аз шаҳри Бохтар, Кулоб, Душанбе сафар мекунанд то метро Котельники. Ва инчунин автобусҳо вақте ки мебиёянд мерасанд, ҳамон рӯз обратно бо аз метро Котельники метавонем ки нафарое ки аз Федератсияи Россия мехоҳем ба автобус сафар кунем, метавонем омада ба автобус прямой рейс сафар кунем то Душанбера. Ва нафарое ки бисёртар савол метиҳем ки автобусҳо пересадка дора ё ки автобусҳо алиш мешавад. Ба хотире ки шумо дар ҳақиқат прямой рейс қати равен то Душанбера, ҳама вақт пешакӣ занг занед, нависен ватсапда, маълумоти пуррара гирен, баъд харидорӣ кунен билети хоҳ автобус боша, хоҳ самолёт. Фаромӯш накунед видеоро поделиться кардана, то ки дигарҳо хабардор бошанд. Рӯзи 8 март аксия дар авиакасаи Ройгон Авиа.